дар соли 2026 барои муҳоҷирон ва чӣ қадараш таҳсил намекунанд, вазорати корҳои дохилии Русия низ метавонем 15 рӯз истода дар Тоҷикистон. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат тамошо кунем. Гадом еда ки дар Москва стоматологи тоҷик дар коре барои соли нави тахфиф кардагиай бародарое ки мехоҳед дандоноятона табобат кунед ё ки дандонотона пломба бикунед, марамат рақамош мебурояд, дер накарда занг бизанед, бирен кортона буд кунед. Маҳдудиятҳо барои кор дар Федератсияи Русия дар соли 2026 барои муҳоҷирон. Дар соли 2026 ҳукумати Федератсияи Русия тасмим гирифт ба муҳоҷирон машғул шудан ба фурӯши машрубот ва тамоку дар ҳамаи минтақаҳои Русияро манъ кунанд. Дар дигар соҳаҳо дар мавриди теъдоди кормандони хориҷӣ маҳдудият ҷорӣ шуд. Дар соҳаи хидматрасонӣ ба мусофирон ва боркашонӣ ҳиссаи муҳоҷирон набояд аз 24% зиёд аз теъдоди умумии кормандон бошад. Дар бахши сохтмони меъёрӣ нав ҷорӣ шуд 50% бар ивази 80% пешина, яъне ки 30% муҳоҷиронро кору фаъолиятшона дар сохтмонҳо кам карданд ва 24% дар анъамаи хидматрасониҳои таксиву микроавтобусу дигар корҳо. Агар дар ширкат ё корхона теъдоди хориҷиён аз шумораи иҷозатшуда зиёд бошад, ба корфармо лозим меояд қисме аз кормандонро аз кор озод кунад, вагарна ҷарима карда мешавад. Аз 1 марти соли 2026 агар барои ширкат бо сабаби квотаҳо барои кормандони хориҷӣ кам кардани теъдоди кормандон лозим ояд, корфармо метавонад муҳоҷирро бе ягон худсарона аз кор озод кунад. аз 28 январ низоми табодули маълумот дар бораи кӯдакони муҳоҷирон байни Вазорати корҳои дохилӣ ва мактабҳо мавриди амал қарор медиҳад. Вазорати корҳои дохилӣ ба муассисаҳои таълимӣ дар бораи дар қайди муҳоҷират қарор доштан ё хориҷ шудани кӯдакони хориҷӣ маълумот пешниҳод мекунад. Чунин шуморида мешавад ки ин ба мақомот ҷиҳати дақиқро ба қайд гирифтани кӯдакони муҳоҷирон ва чӣ қадар дар кишвар иқомат доштан ва шумораи аз таълим дар мактаб берун мондани онҳо имкон медиҳад. яъне муҳоҷироне ки бо фарзандон дар Федератсияи Русия мебошанд, чӣ қадараш фарзандошон таҳсил мекунанд ва чӣ қадараш таҳсил намекунанд, Вазорати корҳои дохилии Русия низ дар анъамаи соли 2026 ин чизам зери назорати худаш қарор медиҳад. ва инчунин барои корхонаҳо, ширкатҳое ки аз ҳад зиёд коргар қабул мекунанд, ана ҳамин гуна ширкатҳо, корхонаҳоро низ ҷарима мекунанд, то аз фоизи гуфтаи давлат зиёд коргар қабул накунанд ва меъёри муҳоҷирон кам карда шавад. ин бад яке аз маҳдудиятҳо барои муҳоҷирон дар Федератсияи Русия дар соли 2026. Комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Як нафар нависонда: салому алайкум ака, як савол дорем. Документ доштем, Тоҷикистон рафтем, метонем 15 рӯз истода дар Тоҷикистон равем, патент метонем бикунем. вақте ки шумо документ доштем, омадем ба Тоҷикистон ва барои аз сари нав дар назар дошта бошем рафтанатона, бале, мақсад ки имконият зиёдтар аст барои ворид шудан ба Федератсияи Русия. Самиаллоҳ нависонда: салом ака, ман патента 2025 гирифтам, ҳозир 2026, моҳонаша чанд сум супорам. кадом шаҳра дар назар дорем шумо? яъне дар 2025 ам гирифтагӣ бошем, фарқ надорад. 2026 нархнаво чӣ қадаре ки боло рафтагӣ бошад, тибқи ҳамин нархномаи нав шумо пул меспоред. ва худо насиб карда бошад, мо нархномаи патента ҳамин рӯзҳои наздик пешкаши шумо мегардонем, касое ки надонанд. агар ҳасанов нависонда: салому алайкум бародари азиз, дар реестр ғалтидам, чикор кунам? картҳом маҳкам шудай, МВД брам метарсам ки депорт мекунанд, чикор кунам намедонам. илтимос ҷавоби савола интизорум. пешакир, раҳмат. дар реестр бо сабаби нарушение агар ғалтидагӣ бошем, мисол ягон проблема карда бошед, документ надошта бошед ё ягон штраф дошта бошед, ин чиз анихае ки шуморо дар чорум списка ворид карданашон барои депортатсия мебошад. вале агар ҳамин проблемаҳоро надошта бошед, шумо метавонед бирен муроҷиат кунед ва тафтиш мекунанд, мебароянд номтон ки тоза буромад, бигем аз чорни мебарорад. муҳаммад ҷумаев нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман 9 моҳ дар Федератсияи Русия будам, гости рафтам ва аз аэропорт Шереметова гардондам. инак 1 сол мешавад Тоҷикистон дарем.
проверка кардам запрет ягон чи надорам ҳозир. Проверка карда Русия бурам. Мешида бошад. Пеш аз билет харидантон як бори дигар проверка кунед, дар шуғли аҳолӣ проверка мекунанд ва 100% барои шумо меганам, баъд ба дили пур метонем бурем. Адолат нависонда. Салом. Бахшиш акаҷон, ман дар Россия 3 моҳ гости рафтам, омадам. Боз чанд муддат пас метавонам ба Россия равам. Нафарое ки мигратсиони картаи гости хати аз Россия мебароен, тибқи қонун бигирем агар шумо баъди 9 моҳ ҳақ дорем ки сафар бикунем. Алишер нависонда. Агар видварения шуда бошӣ, метавонӣ рафта Россия? Не, наметавонӣ. Видварения яъне ки запрет мебошад, запрет на въезд. Улуғбек нависонда. Ассалому алейкум акаи Сорбон. Созен хубен ака. Мегӯянд ки Амина гум мешавад. Ростае. Дар бораи приложенияи Амина аз байн рафтан ҳозир информатсия нест. Агар ягон ахборот шид, насиб мо видео мекунем, мегӯем барои шумо. Зубайдов нависонда. Салому алейкум ака. Тарафҳои дигар давлат чӣ хел бурем? Яъне Англия, Германия. Шумо метавонед ки ба шуғли аҳолӣ муроҷиат кунед ва шартномаи корӣ доранд. Мисол агар ягон кору фаъолият даъват кардаиста бошанд аз тарафҳои анами давлатҳо, баъдан метавонед номнавис бикунед ва мисол ба кор шуморо сафарбар бикунанд. Раҳимов нависонда. Акаи Сормон. Патенти ма тамом мешавад. 1 сол мешавад. Ман хона бурам 1 моҳ пас биём патент кардан метавонам. ҳозир ягон проблема надошта бошӣ, пеш аз тамом шудани патентат, пеш аз тамом шудани регистратсият аз Россия бу барои ту, барои аз сари нав рафтанат, мисол вероятност бисёртаре ки барои ту мушкилӣ нашавад. баъде ки ҳуҷҷатот просрочи нишид ба доброи и аллакай нелегални қарор доштани ту ба ҳисоб меравад ва метавонанд вақти баромадан ҳамин чиза сабаб бикунанд, то ҳатто 1 рӯз иҷозат нест беда ки мемуданд. ҳамин чиза метавонанд сабаб кунанд баъдан дигар обратно даромадан натонӣ. Зинда ва сарбаланд бошен. Видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Саволотон бошад нависонед, насиб дар видеои дигар ҷавоб мегардонем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.